Саволай хотир рафтам, ман 15 секунд аз памятина. Ту на те Фаҳмидам. Рафтем. Чӣ савол? Оға, навистагӣ саволоша. Рафтем, рафтем. Як, як, рафтем. Ту просто серьёзно гӯш кардам, чена. Ай, аввалаш. Рафтем. Як. Аввал салом алейкум, саволоро ҳами як панҷ шаш шите, бас, дига ус шуметами гирифтагӣ ай. 20 минут шак дета саволои ҳамин рафтагӣ. Се бор занг задам. Рафте, рафте. Як. Як. Се бор. Прямой эфир кестам. Прямой эфир. Рафте. Ҷумаев ТВ. Шарафи Қурбон аз куҷо шурӯъ шуд? Шумо аз чандсолагиятон рӯи саҳна омадед? Шумо ин ҳавас, орзуҳо кай буд дар дили шумо? Ай сарсто. Тут съемка тогда омадесан. Не, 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 як бор дига. Як, ду, се. Рафте. Маҳкам ки и тахшу рафтаги ҷуда. Рафте, як, ду, се, рафте. Шарафи Қурбон аз куҷо шурӯъ шуд? Шумо кай рӯи саҳна омадед? Кай дар дили шумо ин меҳр ҷо шуд? Савол дигар. Савол дигар таги буд. Аввалин суруди шумо кадом буд? О, ҳамин суруди шумо яка? Охир ҷо шанба. Хеле ҷо ҷо. Рафте. Ман дар як суруди шумо дидам, ки гуфтед, ки очаи душмани ман душмани худӣ будааст. Ин ба кӣ буд, яъне ки рисолааш ба ки куҷо рафта буд? Душмани худи шумо кӣ буд? Дарёфт кардед, накардед, ҷазо додед, надодед? Саволи дигар. Ин саволо нашид. Э, акам чӣ?